Imshab channel. شما خوب؟ میشه خوب شما چی؟ ما هم خوب هستم. کروی که 2 هفته پیش یعنی که نقشه گرفته بودیم خوب به انجام رسیدم. همه خوب انجام رسید. چیزی برای گیر آورده؟ همه سمت در اینجا هستم. باز یک کاری نام باید داشته هست. چطور کنید؟ من فکر می‌کنم این کاری دشوار است. من در فکر اون هستم که از اودش نگاه باشید یا که نمیسی باز کار بیشتر بابید نشد. کارم این است که من نمیدونم گویم کارم این است که برنامه را آغاز کردم است. برنامه را آغاز می‌کنیم؟ آغاز می‌کنیم. Imshab. шом бахайр тамошобинони азизи шабакаи якуми телевизиони тоҷикистон. новонасаби ман Мубориз Усмонов ва ин аст барномаи имшаб. хушбахтона аллакай нашри 10-уми барнома аст ва хеле ки мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Instagram гузоштем ки ба наздикӣ студияи нав мешавад ва дизайни ин студия аллакай тайёр аст ва шумо метавонед ки моро табрик кунед. студияи нав ҳам омода шуд. ана митавад. муборак шад студияи нав. ташаккур. нафаре ки гуфта истодааст ки муборак шад студияи нав. ин нафар як пеш аз ҳама нафари хоксор аст ва медонед сарояндае ҳаст ки бевосита исбот намуд ки агар инсон истеъдод дошта бошад дер ё зуд рӯи об мебарояд ва ин нафар дерневу аниқ чунон зуд баромад ки бисёри нафарҳо дар ҳайрат монданд. шояд барои бисёри нафарон як ҳисси бадхоҳиам овард ба миён, вале ба ҳама ин нигоҳ накарда гуфтан мумкин аст ки имрӯз Дамирбек Олимов дар раддаи аввали сарояндаҳои эстрадаи Тоҷикистон меистад. ин бешубҳа аз он шаҳодат медиҳад ки вақте инсон кӯшиш мекунад, меҳнат мекунад ва ба яъне ки дастовардҳои муайян ноил мегардад. Дамирбек Олимов сарояндаи шинохтаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва имрӯз бешубҳа гуфтан мумкин аст ки берун аз он, зеро бисёр таронае ки Дамирбек иҷро кардааст дар сомонаҳои иҷтимоӣ ва махсусан дар торнамо дидан мумкин аст ки яъне ки аз назаргузаронии наворҳои Дамирбек зиёда аз 5 ё 1 миллион яъне ки тамошо доранд. ин аз он шаҳодат медиҳад ки ин сароянда берун аз Тоҷикистон низ яъне ки таронаҳояш ва наворҳояш мубрам ҳастанд. салом алейкум. баъд аз чунин суханҳои хуб одатан раҳмат мегӯянд, ташаккур, ин калимаҳои бисёр аст ва умуман гуфтан ҷоиз аст ки барномаи имшаб ягон системаи мураккаб надорад. ҳама чиз оддӣ, ҳама чиз озод ва пеш аз ҳама самимият. ва ман имрӯз гуфта метавонам ки суҳбати мо ҷолиб хоҳад шуд, зеро саволҳо зиёд буданд. мо ҳаракат кардем ҳамаи саволҳоро мутаассифона аз он лиҳоз ки вақти кам дорем мо наметавонем ки ҷой кунем дар рафти барнома. барои саволҳоро интихоб намудем ки барои мо шавқовар ва барои шумо дар вақти ҷавоб додан шояд ягон паҳлӯи нави шуморо инъикос мекунад ва ягон паҳлӯи нави шуморо барои мо нишон медиҳад. ташаккури зиёд Мубориз. ман бисёр хурсанд ҳастам ки имрӯз дар барномаи имшаб маро даъват кардед ва ман бо мухлисон рӯбарӯ суҳбат мекунам. барои шумо ташаккури зиёд. яъне ки шом аст, Дамирбек хоб кардан мехоҳад. барои ин як чизи муҳимро мегӯям. озод, пеш аз ҳама хушҳолона бояд ки бошад дар барномаи мо. ман саволҳоро бо навбат барои шумо қироат мекунам. умуман мо метавонем ки ман шахсан савол диҳам, вале мо гуфтем ки барои он ки бо тамошобинони азизи шабакаи якуми телевизиони Тоҷикистон боз ҳам наздиктар шавем, он гоҳ бояд ки савол аз худи тамошобинон бошад, зеро мухлисони шумо, ҳаводорони шумо, он паҳлӯҳое ки мехоҳанд донанд оиди зиндагии шумо, оиди фаъолияти эҷодии шумо, онҳоро васеътар инъикос намоем. хуб, оғоз мекунем аз саволи якум. ман фикр мекунам саволе аст ки барои фикр кардан моро водор мекунад. Абесто Сангинов барои мо менависанд, мегӯянд ки дар зиндагии ҳар як одам мешавад даврае ки давраи нохуш аст ва дар зиндагии шумо чунин давра шуда буд? давраи нохуш албатта мешавад. солҳои пеш буд, мо хурдтарак будем. хайр, одам чӣ қадаре ки кӯшишу ғайрат кунад, албатта аз ҳама мушкилиҳо мебарояд. яъне ки буданд ҳолатҳое ки бисёр буданд барои ман. бисёр буданд.
خب алишер бобоев акай дамирбек дар мактаб кадом фанҳоро дӯст медоштед ва бо баҳои чанд мехондед? рости гап дар мактаб ман фани геометрия Рости гап ман тамом мактаб нахондаам. не хондам бисёртар фани геометрия дӯст медоштам. Геометрия. Ман бори аввал санъаткорро мебинам ки алгебрау геометрия дӯст мешудам. яъне ки аз геометрия баҳои хуб доштеду аз дигар фанҳо баҳои нақс дар давраи нохунак. Ситорабону Асонова ин яке аз тамошобинони фаъоли мо ҳастанд. Аллакай иншои як варақа аст. шоматон ба хайри шудӣ бошад. Мубориз Дамирбек ва ҳамаи таҳиягарони барномаи имшаб. боз ман ҳастам мухлиси доимии имшаб Ситорабону. банда мухлиси Дамирбек Олимов ҳастам ва сурудҳояшонро гӯш мекунам. ҳатто дар чорабиниҳое ки байни ҳамкорон баргузор мегардад таҳти сурудҳои пурмазмуни ин ҳофизи хушсадо мерақсему ҳамаро шод мегардонам ва инчунин аҳли оиларо низ. Дамирбек, шумо садои фораму истеъдоди илоҳӣ доред. ба шумо аз даргоҳи Яздони пок умри дароз, сиҳати саломатӣ, хонаи обод ва сарбаландиро хоҳонам. оғозатон хаста набошад. муборис шумо монда набошед. биёд якҷоя. Ташаккур. ва дар ин ҷо навистанд ки дар охир инак мегузарем ба қисмати суол. чӣ хеле ки мубориз мегӯянд як суол гуфта 46 суол медиҳам. чун ҳар вақта одат кардем аллакай. Дамирбек, лаҳзаи хотирмони давраи кӯдакиятон. дӯсти ҳақиқӣ гуфта киро мегӯянд ва шумо худ дӯсти ҳақиқӣ доред? якҷон ташаккур барои диққататон. мухлиси шумо Ситорабону. ташаккури зиёд Ситорабону. давраи хотирмон дар давраи кӯдакӣ бале, давраи хотирмони кӯдакиятон. давраи хотирмони кӯдакӣ хай мо дар деҳа калоншудагӣ ҳамроҳи ҷураҳо мо мерафтем боғ, алафдаврӣ мерафтем, ангурканӣ мерафтем ҳамроҳи дӯсто. бисёр давраи хотирмон ҳамин вақто буд ва ман дар зиндагӣ дӯсти ҳақиқӣ дорам. албатта дӯсти ҳақиқии шумо ки? дӯсти ҳақиқии ман манучер аст, фирӯз аст. яъне ки аз замони овони кӯдакӣ шумо? овони кӯдакӣ якҷое мо калон шудем. фаҳм. фикр мекунам ба суолҳо ҷавоб додед аллакай. Дилрабо Шукурӣ ба мо менависанд. агар Дамирбек ҳамин тавр шавад ки овози худро гум кунад, яъне ки қобилияти тарона иҷро кардану тарона хонданро гум кунад, он гоҳ бо чӣ кор зиндагии худро пеш мебарад? ташаккури зиёд барои савол. ман агар овози худро гум кунам, ман аслан навозанда ҳастам. навозандагиро дӯст медорам ва ман дар академия дарсози тамбур хондаам. ман бисёр ба фикрам хуб менавозам тамбурро. яъне ки тамбурчӣ мешавад? тамбурчӣ мешавад. тамбурчӣ кунӣ. ман фикр кардам бо ягон либос бизнес, мошин бизнес. хайрат. Сулаймон Юсуфов ба мо менависанд. акай Дамирбек, овозатон ҳеҷ гоҳ хаста набошад ва марҳамат карда бигӯед ки ин либосҳои зебое ки дар бар доред, инҳоро харидорӣ мекунед ё ин ки дузандагон махсусан барои шумо инҳоро медузанд? ташаккури зиёд. ҳоло ин либосҳоро ман харидам, лекин бисёриашро медузем. яъне ки кӣ медузад барои шумо? худи ҳамон дизайни либосҳои шуморо кӣ интихоб мекунад? дизайнер дар шаҳри Хуҷанд як азиз компания аст ва ба ман бисёртар Нилуфар Тоҷибоева кӯмак мекунад барои интихоб ва либосҳо. яъне ки бисёртар аз либосҳое ки шумо ба бар мекунед, либосҳои саҳнавӣ маҳсули кори Нилуфар Тоҷибоева мебошанд. нафари дигар менависанд. Ҳилола Комилзода. сидқан салому дуруди бепоён ба кормандони барномаи имшаб ва ҳамчунин ба озхони замзамапардоз Дамирбек Олимов. суоли ман ҳамин аст ки беҳтарин хотироти фаромӯшнашавандаатон дар зиндагиятон кадом аст? аз ҳама лаҳзаи хандовартарин дар умратон боз кадом аст? рӯзе буд ки мо дар шаҳри Тошканд рафтем ҳамроҳи ҳамкоро. бори аввал рафта будем ва мо хостем ба чӣ равем? Диснейленд. шабона буд ва як таксиро манъ кардему гуфтем моро Диснейленд бар. баъд вай таксист бурду онҷо мон моро вай фаҳмон раҳа. мо рафтем дарош маҳкам. даро маҳкам буд. онҷо посбоно буд ва мо гуфтем посбоно гуфтанд ки ҳастанд ин нафарон дар соати 12 шаб ба Диснейленд омаданд? бисёр ханда кардему баъд
меҳмонхонаро гум кардем ва онҷо бисёр чизои хотирмо гузашт. баъдан кормандони пули шуморо дастгир кардан? Инаш набуд. Фаҳмо. Яъне ки ин ҳам ҳолати яъне ки фаромӯшнашаванда ва ҳам замон хандовар. Фаҳмо. Фахриддин Мусозода менависанд, калонтарин яъне ки аудитория ки шумо консерт дода будед кадом буд? Яъне ки дар куҷо буд? Калонтарин аудитория ин дар варзишгоҳи Истиқлолият буд дар шаҳри Хуҷанд. 25 000 одам тамошобин дар онҷо буданд ва мо дар онҷо ҳунарнамоӣ карда будем. 25 000 одам. Уман таъссуротҳо чӣ гуна аст ҳангоме ки инсонҳо зиёд ҳастанд? Масалан бисёри нафарони эҷодкор мегӯянд ки дар дил як тарс аст, ваҳм аст. Шумо чӣ гуна ҳиссиёт доред? Рости гап дар ҳама баромад ҳиссиёт мешавад, лекин ҳозир ҳиссиёт онҷа баландтар аст. Чибаки амрои шумо суҳбат кардан камтар душворӣ дорад. ҳиссиёт албатта мешавад. ҳиссиёт чӣ хел фаҳмонам ман? Яъне ки чӣ мешавад дар вуҷуди шумо? Шояд шумо аз ин чиз як ҳаловат мебаред ки шояд ин беҳтарин кайфият аст барои шумо. Албатта. Ҷамшед барои менависанд, агар шумо яъне ки ба қафо баргашта метавонистед, дар зиндагии худ чиро якумин шуда иваз мекардед? Бисёр саволи душворам. Бисёр саволи душвор. Ман фикр мекунам, чиро шумо дигар кардан мехостед? Агар тақрибан биёд ба 10 сол қафо мерафтед, чиро дигар кардан мехостед? Бисёр чизро дигар кардан мехостаму. Мехостед? Намешавад. Намешавад. Фаҳмо. Нафари дигар Раҳмонхон Турахонов ва менависанд, салом акай Мубориз, акай Дамирбек, як вақто як мӯйлабча доштед, чӣ сабаб шуд ки ҳамон мӯйлабча атонро гирифтед? Ҳамон мӯйлабча олам аст. Ҳалам аст, камтар худи ҳозир кадро наздик кунед бинед мӯйлаб. Наздик кунед бибинед. Барои чӣ пас шуд? Хайр. Одам мана студия нав шуд, мӯйлаб пас шуд. Фаҳмо. Сараввал масалан худи ҳозир имиҷи шуморо масалан ҳамон ороиши мӯй, сохти либосҳоро аллакай гуфтем ки кӣ интихоб мекунад барои шумо? Худи ороиши мӯю масалан мондани мӯйлабчаи ки инқадар ҳам намуддор нест. Ин фикри худи шумо аст? Албатта фикри худам аст. Фикри худатон. Анушервон Сайфиддинов менависанд, салом алейкум акай Мубориз ва акай Дамирбек. Овозатон хаста мабод дар ҷодаи санъат муваффақият хонам. Худо кунад ки ҳамеша сиҳат саломат бошед. Сурудҳои навро интизорем. Як таманниёт кардам. Ташаккур мекунам. Фариза Собирова, салом Дамирбек ва Муборизбек. Аллакай ман Муборизбек шудам. Дамирбек Олимов тақлиде ки кардааст гурӯҳи Хандинкамон, оиҷоне ки шино карданро дар вақти хондани таронаи Мавригӣ. Шумо чӣ гуна нигоҳ мекунед ба ин тақлидкорие ки онҳо карданд? Хай тақлидкорӣ кардан нағз, лекин нағзу неки тонистан дар тонистан накун. Фаҳмо. Яъне ки шумо нигоҳи чӣ гӯям бетарафӣ доред нисбати тақлиди онҳо? Не, чӣ бар? Яъне ки барошон писанд омад, тамошо кардед шахсан худатон? Хай ман худам тамошо накардам, лекин бисёр шунидам ки тақлид кардан. Хай ман фикр мекунам Муқимҷон Абдуфаттоев ягон ҷош осеб надид. Не, бародари азиз. Парвина Пулотова менависанд, тасаввур кунед ки ин дақиқаҳои охири зиндагии шумо аст. Шумо чӣ кор мекунед? Бисёр саволи душвор. Бисёр саволи душвор. Манам фикр кардам ки чӣ кор кардан мумкин аст агар донед ки тақрибан 10 ё ин ки 15 дақиқаи дигар зиндагӣ карда истодаед. Ман медонед шахсан ман чӣ кор мекардам? Сараввал занг мезадам ба волидайни худ, мегуфтам он ҳиссиётҳое ки дорам. Баъдан бахшиш мепурсидам он нафароне ки шояд ман хафа кардам, шояд ки мо аз сабабҳои гуногун бо онҳо ҳамсуҳбат нестем ва баъдан мерафтам. Ман низ ин корро мекардам. Бо ҳам метонем агар ягон хабар биёяд чунин. Фирдавс Ҷумаева менависанд, салом алейкум акай Мубориз, салом алейкум Дамирбек Олимов. Дамирбек Олимов то ба ин дараҷа расидед, ба кадом мушкилиҳо дучор гаштед ва шумо гуфта метавонед ки асосгузори овозхон шудани шумо ин кас, яъне падаратон мебошанд. Раҳмат, овозатон хаста набошад. Суруди дунёро хеле хуб иҷро кардед ва ба корҳоятон бурдборӣ таманно дорам. Акай Мубориз, ба шумо ва барномаи имшаб бурдборӣ таманно дорам навистам. Ташаккури зиёд. Албатта ман дар оилаи санъаткор таваллуд шудам. Падари ман санъаткор ҳастанд ва ман фикр намекардам ки ман санъаткор мешавам.
вақте ки падарам бо ҳамроҳи навозандагон сурудхонӣ кардам мешнам, рӯзарӯз ман илҳом мегирифтаму ва хостам ки санъаткор шавам. албатта падарам сабабгори асосии санъаткор шудани ман ҳастанд. илҳомбахши асосии шумо. албатта. Яъни устоди якумини шумо устоди аст. аввалини ман падарам аст. Брадари шумо аст. Ман таронаи дунё гуфтем. Ин таронаи нав аст, шояд бисёри нафарҳо то ҳол нашунидаанд. Худи ҳозир ягон порчаи онро ба таври зинда иҷро мекардед барои тамошобинони шабакаи якум. маълиш баҷонам. гулшани садранг аст нафасат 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 чашмаи оҳанг аст ҳавасат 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 баҳри дилам танг аст қафасат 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 шишаву санг аст дунё غمی این غمی آن غمی دل غمی جان دنیا لبی آبی روان لبی برده اینان دنیا گذران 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 دنیا دنیا. ва дар ин ҷо саволи навбатӣ аст ки Дамирбек Сардор Саидзод метиҳанд. Мехостам бипурсам ки Дамирбек оё Шашмахом хонда метавонед? албатта. Як фаҳмонед Дамирбек асосан нигоҳ кунед мактаби дар мактаби Шашмахом хондам, ҳолам хонда истодем. ягон порчаи Шашмақоми тозае ки мегӯянд ку ба истилоҳ кадоме ки барои шумо писанд аст, кадом таронае ки? Чапандози наворо хонда метавонам ман аз Шашмақом. Хуш. چو در دل آرزوی صحبتی شیرین کلام آمد زینامی او زبان را لذتی شکر و کام آمد دم و بزمی می پرستان دختری رز در خیرام آمد عروسی وادم است از پرده مینا به جا آمد. واو ташаккури зиёд беҳтарин аст. Соҳибҷон Умаров ба менависанд: салом муборис ва Дамирбек, мехостам бифаҳмам назару ақидаи шумо дар бораи мавригӣ. Оё барои ривоҷу равнақи ин равияи сурудхонӣ ҷидду ҷаҳд менамоед? Ва дар охир мевисанд ки Дамирбек ташаккур мавригиро шумо беҳтар мехонед. ташаккури зиёд. ин суруди мавригӣ худаш бисёр қадима аст. моли тоҷикӣ аст. инро бисёртар дар Самарқанду Бухоро мехонанд, ҳолам хонда истодам. ва ман бисёр дӯст медоштам суруди мавригихониро. ва ман хостам суруди мавригиро синтез карда барои мухлисон сароида бошем ва ман фикр мекунам бисёр нақс қабул кардам. воқеан бисёр нақс ман барои тамошобинон мехоҳам ки қайд кунам ки таронаи мавригие ки Дамирбек Полимов иҷро карда айни замон дар торнамо ва ман дар байни форсизабонон пешсафтарин тарона аз лиҳози тамошо аст дар торнамо. Яъне ки зиёда аз 4-5 миллион тамошо дорад дар сомонаи YouTube. ва ҳамзамон аллакай дар рӯзи якуми гузоштани ин навор 34 000 нафар тамошо карда буданд ки ин бори дигар аз он шаҳодат медиҳад ки тарона воқеан мо байни мардум маҳбубияти худро пайдо намуд. Имшаб. акнун мо як бахш дорем. Дамирбек, чӣ хеле ки ҳамагон медонанд шумо ки дар жанри Шашмақом тарона месароед, дар жанри эстрадавӣ ва ҳамаи сурудҳое ки шумо мехонед бешубҳа хосияти миллӣ доранд. Яъне ки дар доираи мусиқии миллии мо мешавад ва инам хуб аст ки мусиқии миллӣ, мусиқии аҷдодони моро шумо ба таври замонавӣ яъне ки пешниҳод мекунед ва ин ҳам чӣ хеле ки дида истодем писанд омада истодааст.
ва мо худиёзир як пешниҳоди дигар дорем. Мо мехоҳем ки Дамирбек Олимов шашмақом насарояд озир ва таронаи эстрадавиам дар кор нест. Худиёзир мо матн омода кардем. тамошобинони азиз, худиёзир Дамирбек Олимов бори аввал дар ҳаёти худ иҷро мекунад таронаро дар жанри рэп. ман ҳаққони ба бори аввал хонда истодам, лекин намедонам чӣ хел хонем рэп. ман фикр мекардам нағз мешавад. Нағз мешавад. Шояд агар вай шавад ки медонад ягон гурӯҳи рэпро ташкил мекунем бо он. Ҳардумо. Чӣ мондан мумкин аст? Номи гурӯҳ чӣ монем? Номи гурӯҳро Чакка плюс. Намешавад. Ягон ном фикр мекунем бар. Хайр рафтем. Ё рэпа хонем? Рафтем. Мусиқиро сар медиҳем, оғоз мекунем. Рэпер Дамирбек Олимов, рэпер Мубориз Усмонов. Ине ахтар бо чӣ хел мегӯям? Мастер Дамирбек Олимов, мастер Мубориз Усмонов, махсус барои тамошобини азизи барномаи имшаб. Салом ба ҳама тамошобинони гироми қадр. Ман Дамирбек Олимов рэпи худро мекунам сар. Ба ҳамаи шумо хоҳонем бурду саломатӣ, муваффақияти саодатмандию хушбахтӣ. Табассум кунеду пейсаб бошед дар зиндагӣ. Зеро фурсати ғам нест, омад фурсати хушҳолӣ. Ман имрӯз меҳмони барномаи имшаб. Дар ин барнома хандаву сурур ботараф. ҳар рӯзи якшанбе соати 22 расо имшабро тамошо кунеду моро кунед ҳамроҳ. ҳар як кори онҳо барои фароғати шумо. Шабакаи якум, шабакаи дӯстдоштанӣ, шабакаи ватанӣ барои тамошо. Барои тамошо. акнун мехонем нақароти сурудро. рафтем Мубориз якҷоя, акнун нақароти суруд. зулфони майдадори лаби пурхандадори ба назар ҷони ширине ҳусни зебандадори зулфони майдадори лаби пурхандадори ба назар ҷони ширине ҳусни зебандадори. барои якдигаро мухассас нақс мешавад ягон гурӯҳ кардан. интизор шавед ба наздикии таронаи нави моро бо номгузории дар чакка дулола мешавад. яъне ки омезиши ду жанра дида мешавад. ин корро кардан ҳам мумкин аст. акнун мегузарем бозам барои ба саволҳо. нафари навбатӣ Алишер Ҷураев. Салом акай Дамирбек, аввалин баромади шумо ба саҳна кай ва бо кадом суруд буд? аввалин баромади ман дар саҳнаи Калон ин суруди Зулфони майда ки ҳозир рэп хонде. Ҳамин буд. дар Кохи Борбад. Дар Кохи Борбад. Фестивали озмуни Чакомаи Гесу буд. Ман бори аввал ҳамин суруд дар ҳаминҷо хонда будам. беҳтарин. Ман таронаи Зулфони майда дорем. аҳамият додам ки маҳбубияти беандоза дорад. Бисёр гурӯҳҳои рақсӣ истифода мебаранд ин таронаро ва бисёр пахш мешавад дар шабакаҳои ватаниву хориҷӣ. Собири Нодир ба мо менависанд. Салом бародари азизу гиромӣ Мубориз ва салом Дамирбек. Дамирбек, агар 1 миллион медоштед, ба чӣ сарф мекардед? камтар ба Мубориз медодам. ҷо мерафтем? тақсим мекардему. тақсим мекардем. баъд ягон маслиҳат мекардем. якум коре ки мекардем гурӯҳ мекушодем. гурӯҳ. баъдан ҳамроҳи 50 Cent, Snoop Dogg дар амрико, дар Бруклин ягон чиз ҳафт мекардем. ягон чиз мумкин. шояд мо розӣ намешавем. яке аз нафарҳои дигар Фарҳод ба мо менависанд. Салом алейкум акай Мубориз ва акай Дамирбек. Кадом ансамблҳои рақсии тоҷикӣ ба шумо маъқул аст ва ба кадоми онҳо мехоҳед ҳамкорӣ кунед? ансамбли рақсии тоҷикӣ мо бисёр зебо аст ва ман ҳар яке онҳоро меписандам ва бо ҳар яке онҳо ҳамкорӣ кардан мехоҳам. яъне ки бо ҳама ҳамкорӣ. ман бисёртар бо ансамбли Маҳастӣ, Чаманоро, Гулноз ва ансамбли Гулрез падида ҳамкорӣ кардагим. бисёр бо гулдухтарони зебо бо гулдухтарони зебо бисёртар ҳамкорӣ кардам. Мирзо Ҳасанов ба мо менависанд. Салом Мубориз, савол чунин аст. Дамирбек ҳамчун ҳофиз дар тӯйҳо хизмат мекунад. як вақт ҳамин шуд ки тӯй қариб тамом шуда истодааст, лекин ягон нафар то ҳамин вақт дар саҳна рақс накард. шумо чӣ кор мекунед? бисёр зиқ мешавам. бисёр зиқ шудан ин асолат баромадан нест, ин ҳалли мушкилӣ нест. чӣ
чикор мекунед? Ҳеҷ кас рақс накарда, тақрибан 30 дақиқа то фарҷоми туй, вале шумо 2.5 соат хондед, ягон нафар рақс накард. خودم رقص میکنم برو. аз ҳама фикр мекунам ҷавоби боахлонам. худатон баромада рақс мекунед. Сафаров Шариф: салом акай Дамирбек, шумо дар оянда дар ягон шаҳри Русия консерти худро барои баргузор кардан ният доред ё не? Агар ҳа бошад, пас дар кадом шаҳр? البته نیت دارم ولی شهرش نامعلوم است. ният пешниҳод кунед, ният пайдо мешавад. машҳура ба мо менависанд. Салом ака, бар шумо гуфтед. Салом. ба ҷои акай мубориз мешудед, барномаро чӣ тавр оғоз мекардед, шаҳр дед? нишон дед. با جای مبارز میشدم. تصور کنید بیاید شما برنده، من سراینده. رفتیم، سر میکنیم. السلام علیکم تماشابینان عزیز. امروز در برنامه امشب مهمان ما مبارز. خوش آمدید مبارز. تشکر زیاد. من یکچند آلبوم های نو برآوردم برای اینکه یکی از آلبوم های من این رپی نو بله. و تشکر که ما رو دعوت کردید دمیربک به برنامه‌تون. سلام. فکر میکنم بد نبود میشه یک بار دوام میتیم. نفر دیگر جورابک با من نویسند. سوال دراز است. سلام به دوی شمایان و تماشاگران برنامه امشب. دمیربک برای شما یک چند سوال دارم. برای رکلامای خود شما چی کارها رو با انجام میدید؟ سوال یکم. برای رکلامای خود بله. من فکر میکنم هر یک سراینده بهش نیاز دارد به رکلام و به رکلام فکر میکنم مشهور شدن هم دشوار است، به شبه لازم است. تبلیغات. یعنی شما خودی حاضر شاید پرودیوسر دارید، شاید پی آر منیجر دارید که کار میکنه. صورت‌های من که من ایجاد میکنم. من در شرکت جی ام کار میکنم و بسیارتر پرویزک‌ها به من کمک میکنن. ягон кас ба шумо гуфта буд ки намуди зоҳирии худро бояд тағйир диҳед, масалан мӯйлаб ё риш монед ё ин ки саратонро тарошед, яъне кал шавед? нагуфтааст ягон кас то ҳол нагуфтааст. шуморо мухлисон ба ягон сарояндаи дигар монанд кардан, агар гӯянд ки шумо ба бобои файз монандед, ин ба шумо писанд аст? خیلی مانندی دارم دیگه نه؟ مانند نه، من فکر می‌کنم نه. و تماما مانند نه. نفر دیگر شما با نوش دویت سرایدن رو آرزو میکنید یا اینکه نه؟ لیکن من نوش رو نمیشناسم. دوام می‌دیم. سوال البته با منویسان. سلام من زلفی هستم از شهر دوشنبه. با شما اکای دمیربک سوالی داشتم. اگر با شما پیشنهاد میکردن که با همراه تیماتی کلیپ یا اینکه دویت کنید راضی میشید یا اینکه نه؟ تیماتی رو میشناسید؟ میشناسم. خیلی ما همراه خطی مبارز مشکل میکردیم. خیلی ما گروهی نوشتیم بود. یک جای مشکل کرده خیلی. Black Star نه سیتورای سیو پروداکشن. خیلی ما $1 میلیون داریم. برای همین هم بسیار کارا. یعنی که ما تیماتی اگر پیشنهاد کنند فکر میکنید. شاید راضی شویم یا اینکه نه. اول فکر میکنیم. آریا مهر شادمانов با ما مینویسند. نامی واقعا هم عجیب. سلام اکای مبارز و دمیربک کلیموف. شما سرودهای ملی میخوانید، این افتخار ملتی تاجیک است. یکم شما موسیقی رو از روی ترقیات پیشرفتنش رو در چی میبینید؟ که ترقیات موسیقی تاجیک رو شما در چی میبینید؟ صنعت تاجیک بسیار بای است. یعنی که ما 6 مقام داریم، فلک داریم و من بسیار میخواهم که همین صنعت ملی تاجیک رو دوام دهم. چقدر که من میتونم، چقدر که من در صحنه هستم، چقدر که به ما استادان رسانده آمدن، من هم میخوام با نسل آینده رسانم سرودی. برای همین هم دوستو دیدن ممکن است که ترانه‌ای که شما اجرا میکنید بیشتر ترانه خلقی هستن، اونا رو کمی موسیقی‌تر میکنید برای اینکه زیرا پیسند و طبع و ذوق با رفت زمان این رو ما خواهیم یا نخواهیم دیگر خواهد شد. البته. سوال دیگر چونانی که مردم ما موسیقی هندی و روسی گوش میکنند، موسیقی تاجیکی رو هم دیگر ملت‌ها گوش کنند، چیکار کردن لازمه؟ این از خودی صنعتکار وابسته است. چه خیلی که سرودهای ایجاد میکنید. من هم مثلا هست صنعتکارایی که در تاجیکستان در دیگر دولت‌ها گوش میکنن و آرزو میکنن، هوس میکنن که در توی معرکه هاشون باشد، در کنسرت های دیگر دولت‌ها باشد. البته یعنی که چیکار کردن لازم است؟ نه کار کردن لازم است.
ташаккур. Саволи севим оё шашмақомро замонавӣ кардаву хондан мумкин менависанд? Ягон тағйиротро талаб мекунад жанри эстрадаву поп мусиқӣ и шашмақоми замонавӣ гӯям дуруст аст ва шумо шояд ягон навоварие кардан мехоҳед дар жанри классикиву миллӣ то мусиқии миллии мо харидор пайдо кардаву диққати ҷавонёнро ба худ ҷалб кунад. Як нафаре ҳастанд ки фикр мекунам бешубҳа дар бораи пажӯҳиши мусиқии миллӣ ва омехтагии он бо мусиқии муосир бисёр фикр мекунанд. албатта шашмақомро иваз кардан мумкин, лекин аз чорчӯбаи шашмақом набаромада бо созҳои аврупоӣ синтез кардан мумкин аст. Мумкин аст. Кадом рӯз дар шаҳри Душанбе ҷаз фестивал шуд ва дар он ҷо баромад кардан шашмақомро бо мусиқии аврупоӣ ҷаз фестивал омехта карда хондан бисёр аҷоиб шуд. Яъне ки Ман мешавад. фикр мекунам бисёр назм мешавад. ва дар ин ҷо дар охир навистанд ки фикри шуморо дар бораи гузаштаву имрӯзи мусиқӣ, тараққиёти мусиқӣ, мусиқии санъати тоҷик дар байни санъати миллатҳои дигари ҷаҳон чӣ ҷойро дорад фаҳмидан мехоҳам. Як саволҳое ки рости гап аз болову поён. Хуб ташаккур мегӯем ба ҳар ҳол барои ориомер ва мегузарем ба дигар савол. Қаҳрамонзодаров ба мо менависанд. Салому алейкум муборис, савол ба Дамирбек. Шумо ки аз соли 2009 дар саҳнаи ҳунар ҳастед, тӯли ин солҳо ба ҳаёти шумо чӣ ворид шуд? Ба чӣ? Аз соли 2009 Ба ҳаёти шумо, бале. Чӣ навгонӣ шуд? Костюми нав, мошини нав? бисёр навгонӣ шуда. Ман бори аввал дар саҳна бале рост соли 2009 баромадам ва хай сол аз сол ҳама чӣ иваз мешавад. Туйё бисёр мешавад, мухлисо бисёр мешавад, имиҷо иваз мешавад. Бошад ки инсонҳо иваз нашаванд, асос ҳамин чист. Дар оянда нақшаи шумо чӣ тавр аст? Нақша бисёр калон аст. Мо ба наздикӣ дар шаҳри Хуҷанд консерт мондем дар Кохи Рӯдакӣ. Бисёр нағз гузашт консерт ва ман нақша дорам ҳамин консертро дар пойтахт то соли нав баргузор кунам. То соли нав интизор мешавем консерти яккаи Дамирбек Олимовро дар шаҳри Душанбе. Ва навистанд ки ғайр аз ин боз дар кадом жанр бо суруд хонданӣ ҳастед? Аллакай жанри репро хондан, боз ягон жанри ҳам шояд дар жанри рок тарона хондан мехоҳед? Рок душвор аст. Душвор аст. Ва саволи охирон Одил Охунов ба мо менависанд. Салому алейкум акай Дамирбек, хуб мешуд бо Мастер Исмаил якҷоя суруд мехондед, хеле хуб мешуд навистанд. Хеле хуб мешуд. Хеле хуб Фикр мекунем. Фикр мекунанд ва шояд ки рӯзҳои наздик таронама иҷод ки медонад. Ва ба ҳар ҳол ман гуфтаниро дорам ки саволҳо зиёд буданд, мо ҳамашонро интихоб накардем. Саволҳоеро интихоб кардем ки шавқовартар ҳастанд нисбати дигар саволҳо ва дидем ки чунин саволҳое ки зиёд печидан дар маъно зиёд буданд. Ман фикр мекунам ки Дамирбек барои худ имрӯз аз саволи мухлисон шояд ягон хулосаи нав ҳам пайдо шуд ва зеро чӣ хеле ки мегӯянд агар оинаи нафари эҷодкор ин бешубҳа шунандагони ӯ аст. Ман фикр мекунам ки барои худ ягон чизи муҳим гирифтед бешубҳа. Ташаккур зиёд мегӯям барои саволдиҳандагон ва фикр мекунам ҷавобам бад набуд. ва акнун мегузарем мо дар торнамо якчанд аксҳои шуморо дар саҳифаи иҷтимоии шумо ки саҳифаи расмӣ доред дар Facebook дар он ҷо дарёб кардем ва мехостем ки ин аксҳоро шумо барои тамошобинони азизи мо шаҳр диҳед. Чӣ хеле ки дар боло гуфта будед гулдухтаракони зебову Дамирбек дар байни онҳо. Ин расм соли 2011 ансамбли Масти ва сабти клипи Зулфуни Майда рафта истодаст дар ин ҷо. Ман бигӯям ҳамин тарона яке аз таронаҳои асосии шумо аст. Ҳамин суруд буд ки маро ба мухлисон наздик сохт. Акнун давом метиҳем. дар ҷо барои мо медонед аз ҳама дар ин акс шавқовараш чӣ буд? Дар оне ки шумо дар Дубай ҳастед, вале дар он ҷо футболка ки шумо пӯшидед Париж, Фаронса. Ин футболкаро аз Париж гирифта будам, хайр дар Дубай рафта пӯшидам. Ана ин аксро бисёр нафаро аллакай дар шабакаҳои иҷтимоӣ дида гуфтанд ки Дамирбек шояд ягон экстрасенс бошад, нафаре ки муъҷизаофар аст, метавонад бо қувваи дасти худ
микрофонро нақапида дар ҳаво нигоҳ дорад. рости гап ин аксро ҷурабой гирифтааст ва ман худам дида ҳайрон шудам ки чӣ хеле гирифтааст ин сурат. Ки микрофонро хеле кард? Ки хикарас ман намедонам. Ина ман як хусусият дорад Дамирбек бисёр вақт агар дар вақти нарамоиш нигоҳ кунед бо микрофон бозӣ мекунад. Мисли ки дар цирк жонглёрҳо бозӣ мекунанд бале. Ва ҷои микрофон мебад себ ё ягон чиз дигаре. Хуб давом метем. Ана ин акси навбатӣ дар ин акс Дамирбек ин акс аз консерт гирифтагиа. Медонед аксро чӣ номгузорӣ мекунем? Чӣ номгузорӣ? Ман ҳам рақс карда метавонам. Ай, туи ба он кас рақс накунад? Ман худам баромада рақс накунам. Не умедворам. Давом метем. Ин акси дигар ин акс Дамирбеки ҷиддӣ 3 нуқта. дар ҳамон консерте ки ман баромад кардам дар стадиони 25 000 нафар одам нишастанд. Боз либоси саҳнавиро бинед бо диққат тамошо кунед. дар он ҷо акс гирифтагиаст. Ин акс гирифтаги дар он ҷо. Боз ин акс дар фигурам консертишон ки ба наздикӣ дар шаҳри Хуҷанд баргузор шуда буд. Ва дар ин ҷо дар ёд надоред кадом таронаро иҷро карда истода будед? ин таронаи ё падар аст ё дунё аст. Ана ин акси рохирам хуб аст. Дар ин ҷо ман тасаввур мекунам ки Дамирбек таронаи истодави дар жанри рок тарона. ин аксро ман худам намедонам дар куҷо гирифтагӣ аст. Дурости гап манам ин аксро манам аз интернет дастрас кардам. Имшаб. Хуб, тамошобинони азиз, бояд қайд намуд ки имрӯз дар меҳмонии барномаи имшаб яке аз сарондаҳои машҳур, шахсияти маъруф Дамирбек Олимов буданд. Бори дигар шуморо хушомадед мегӯем ва барномаи имшаб воқеан як барномаи ғайриоддӣ буд. Ман фикр мекунам бо бисёр паҳлӯяш хотирмон хоҳад буд барои ҳар яки мо. Ва дар охир мувофиқи ваъда бояд муайян кунем ки аз ҳама саволи шавқоварро ки додааст ва мо чӣ хеле ки дидем саволе ки нависта буданд ки Парвона Пӯлотова оҷоне ки тасаввур кунед ки дақиқаҳои охирини зиндагии шумо ҳастанд, шумо чӣ кор бояд кунед? қариб ина ки дақиқаҳои охирӣ шуду бисёр саволи ҳам хотирмон буд, лекин ҳама саволҳои хуб буданд, лекин бисёртар ба ҳардуи мо саволе ки Парвина Пӯлотова бисёр ҳам писанд омад. Парвина Пӯлотова шуморо табрик мекунем. худи ҳозир бояд ки Дамирбек тӯҳфаи хотирмон диҳад барои чунин саволи хотирмон. Ин ҳам пеш аз ҳама клипҳое ки дар соли 2015 омода кардем. Мас анамин дискро бо таронаҳову клипҳои Дамирбек Олимов аз идораҳои барномаи фарҳангӣ фарогатӣ хоҳед гирифт. ташаккури зиёд барои савол Парвина ва ин диское ки дар дасти ман аст ба хазинаи барномаи имшаб ман месупурам ба Муборизҷон. Ташаккури зиёд. Ташаккур. Ва бори дигар ташаккур мегӯем барои шумо. Ташаккури зиёд. Барои ин ки имрӯз моро ҳамроҳӣ кардед ва умед бар он мебандам ки ин танҳо оғози фаъолияти эҷодии шумо аст. Албатта. Зеро оғози бениҳоят ҳам хуб аст. Ман фикр мекунам ки махс дар ҳудуди Тоҷикистон шумо бешубҳа айни замон машҳур ҳастед ва фикр мекунам ки дар ояндаи наздик берун аз Тоҷикистон машҳур хоҳед шуд зиёдтар, яъне ки саҳнаҳои дигарро аллакай умуман чӣ гӯям худи ҳозир дар раддаи аввали сарондаҳои эстрадаи тоҷик қарор доред, бояд ки боз роҳро давом додан лозим. Албатта. Ташаккури зиёд ва ман ба тамоми кормандони барномаи имшаб ва шабакаи аввал миннатдории худро изҳор мекунам ки имрӯз бисёр як суҳбати хуб шуд, суҳбати хотирмон буд. ҳамеша бо барномаи имшаб бошед ва доимо хушҳол, сарбаланд ва пирӯз бимонед. Мо дар охир мисли ки мегӯянд хушку холи хайру хуш намекунем. Дамирбек тӯҳфа дорад. Тӯҳфа пеш аз ҳама таронаи наве ки номгузорӣ шудааст Дунё ки порчаи онро ба таври зинда иҷро намуд. Тамошо мекунем ва боз ҳам мегӯем ки бо барномаи имшаб бонед. Хайр. Имшаб. گلشنی صدرنگ است نفست چشمه آهنگ است حوست
هوست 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 بحر دلم تنگ است قفست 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 شیشه و سنگ است گلشنی صدرنگ است نفست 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 چشمه آهنگ است هوست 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 بحر دلم تنگ است قفست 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 شیشه و سنگ است دنیا غمی این غمی آن غمی دل غمی جان دنیا لبی آبی روان لبی برده اینان دنیا گذران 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 دنیا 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 غمی این غمی آن غمی دل غمی جان دنیا لبی آبی روان لبی برده اینان دنیا گذران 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 دنیا دنیا قسمت انسان است خبرت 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 مشکل و آسان است اثرت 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 کاسه گردان است گذرت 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 باد و باران است قسمت انسان است خبرت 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 مشکل و آسان است اثرت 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 کاسه گردان است گذرت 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 باد و باران است دنیا غمی این غمی آن غمی دل غمی جان دنیا لبی آبی روان لبی برده اینان دنیا گذران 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 دنیا
Imshab Channel.